нақлиёти борбари байналмилалии тоҷикистон аз ин ба баъд ҳақ доранд то 5 рӯз дар қаламрави узбекистон бошанд. ин бар асоси як қарори ҳукумати узбекистон дар мавриди сода кардани ҳаракати нақлиёти боркаши хориҷӣ дар қаламрави ин кишвар муқаррар шудааст. қаблан нақлиёти боркаши тоҷикистон то 3 рӯз ҳақ доштанд ки қаламрави узбекистонро убур кунанд, вале ронандаҳое ки зиёд ба хоки узбекистон боркашонӣ мекунанд мегӯянд феълан ҳатто агар то 10-15 рӯз дар ҳудуди узбекистон таъхир кунед ҷарима талаб намекунанд. муҳлат аввал 3 рӯз буд, ҳозир то 1 моҳра ягон гап нест. Ягон бо ҳар як 3 рӯзда дер мекардем, ҳар рӯзашта $70 месупурдем. ҳозир ҳамин чизо аймобайн гирифтагӣ нест. ҳамин 10 рӯз местед, 5 рӯз местед, бемалол гузашта рафт омадан мегиред. Ягон монеа нест. Наметонистем, бисёр вақт наметонем, 2 рӯз 3 рӯз ҳамин пула то $210 мо месупурем. 3 рӯз месупурем $210, 2 рӯз месупурем $140 месупурем. ҳозир ҳамино аймобайн гирифта шуд нест. ронандагон мегӯянд баъд аз гармшавии муносибати тоҷикистон бо узбекистон ҳаққи истифодаи роҳҳои ин кишвар барои мошинҳои боркаши тоҷикистон аз $850 то $350 поин оварда шуд. ҳамаи гуфтем ку ҳамин $300 $50 дозвол дорад, тамом ҳамира месупурем, тамом. вақте ай узбекистон қафо гашта омадем, вақте ки мо бизгарем ба тарафи Россия ва Туркия ва дигар давлатҳо, қафо карата омадана бо $200 дигар метием. ҳамчунон бар асоси қарори ҳукумати узбекистон нақлиёти борбари тоҷикистон иҷозаи ҳаракат аз тариқи 18 хатсайри байналмилалии ин кишварро ба даст овардааст, ки дар ҳудуди минтақа бештарин ба ҳисоб меравад. ин дар ҳолест ки мақомоти тоҷикистон низ мегӯянд ҷониби тоҷикистон барои ба кишвари транзитӣ табдил шудан барои ҳаракати нақлиёти боркаши хориҷӣ низ сабукиҳо додааст. нақлиёти борбари хориҷӣ ҳаққи то 15 рӯз дар ҳудуди тоҷикистон монданро доранд. дар ҳолатҳое ки агар онҳо бо сабабҳои узрнок, масалан онҷо мешавад ҳолатҳое ки нақлиёти онҳо вайрон мешавад ё мешиканад, ба таъмир ниёз дорад, ё мешавад ҳолатҳое ки ронанда як бемор мешавад, ба бистарӣ мешавад ё дигар ҳолатҳо. дар ҳолатҳои бо сабабҳои узрнок буданашон, монданашон, яъне ки барои будубоши зиёдати дар ҳудуди ҷумҳурии тоҷикистон онҳо бояд ҳуҷҷатҳои тасдиқкунандаро пешниҳод намоянд. мақомоти вазорати нақлиёти тоҷикистон мегӯянд ҳаҷми боркашонии байналмилалии тоҷикистон дар 11 моҳи соли ҷорӣ нисбат ба 11 моҳи соли 2017 9% афзоиш ёфтааст. ба қавли онҳо имтиёзҳои нави ҷониби узбекистон имкон хоҳад дод ки ин нишондод боз ҳам бештар шавад ва мизони хароҷоти борҳои содиротиро камтар кунад.